Суба хайр, мардуми шарифи Тоҷикистон, номи ман Аюб. Муҳаммад Иқбол нафаҳмид. Намехоҳад гуфтемаш номард номардиша киеса. Айҷаиса. Мардум навиштаесам. Ман ӯ далид киесам. Ватсапда, телеграммада. Айҷаиса мебурам ҳар саҳар. Мегум Муҳаммад Иқбол, ку бугӯ ку зан се талоқ ки дурӯғ гуфтесай. Қасам бихӯр ки зан се талоқ ки қимандон изорта поён кардаги нест. Ти намира мехоҳӣ? Агар як бори дига ҳайвон матра гуфтесам Муҳаммад Иқбол, як борига агар мешунавам ки як шаҳрванда намехоҳӣ қасамона метӣ? Намехоҳед мекунем далбаю мебуред бахшиш мепурсӣ. Ами қасамора ман дига набинам. Ту мара фаҳмидӣ? Мардум мехоҳанд ки ба саволати ҷавоб бидам, вале ки ту дурӯғ гуфтесӣ. Мехоҳанд ки минияни хушона гап занам. Чӣ ба мардума гапзанӣ намемонӣ? Як қасам. Ку бигузарн се талоқ. Ку бигузарн се талоқ. Ту ҳами қасама худат аввал бихӯр. Қимандон бо мегумад изорта поён кардаги нест. Чӣ ба агар не ҳамаи мардум мегӯянд? 11,000 мардум занг зесанд. Ай сухани ту мардум норозиянд. ӯ шаҳрванде ки ҳамин қасама дар даҳанаш мехӯрад ӯже зан се талоқ аст. Ман бо гуфтесам ҳайвон. Дар пеши дигар миллатҳо пас мозееси ту. Ислома пас задеси. Задди ходи худат чӣ қадар грязни аст. Марша дар ҳаёт. Последний раз гуфтесам матра. Ман худам недоволен ҳастам ай гапои ту. Ай ҳар як сухани ту ман недоволен ҳастам. Ман мехоҳам спорит кунам. Ман мехоҳам бигӯям эй ҳайвон, иҷаи хел аст, иҷаи хел аст. хоки замина фурӯхтем. Ки фурӯхт? Айҷаис агар як бори дига як шаҳрванд ҳамин қасама метӣ, ман медонам тра чӣ корат кунам. Ман як ҷавон, агар ҳамин хел боша, ман як ҷавон мехоҳам ки бифаҳмам Муҳаммад Иқбол. На самом деле қимандон изори тра поён кардагӣ аст. Лекин ман мард мана дар кор нест. Ман юрист ҳастам. Дар пастел бо мегӯям касе ҳасти нести плеват. Неки номардӣ накӯ. Пус мардуми неша гап занам. Хорошо? Последний раз ҳайвон бетарбия дидесе ки тра падар бетарбия аст. Модарат бетарбия аст тра ҳайвон. Садқаи тоҷик шавӣ. Ту историяи моро пас задеси дар пеши дигар миллатҳо. Ман набинам дига.